мушкил худро дар барномаи Вожаомӯз ба қайд гирем. Барномаро кушоед ва аввал забони дилхоҳатонро интихоб кунед. Пас забонеро ки омӯхтан мехоҳед интихоб кунед. баъд аз он тугмаи бақайдгириро пахш кунед. дар барнома ду тарзи сабти ном вуҷуд дорад. роҳи аввал, барои онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд бо рақами телефон сабти ном шаванд. роҳи дуюм, барои онҳое ки дар хориҷа ҳастанд ва бояд тавассути почтаи электронии худро сабти ном кунанд. рақами телефонӣ ё почтаи электронии худро ворид кунед. дар телефон ё почтаи электронии шумо код ба воситаи смс рӯй карда мешавад. ин кодро ба ҷои холӣ ворид мекунем ва ба қисми ниҳояи бақайдгирӣ мегузорем. эҳтиёт кунед, почтаи электронии худро дуруст нависед. баъзан вақт код метавонад ба папкаи спам равон шавад. вақте ки код ба почтаатон наомад, ҳатман папкаи спамро низ бинед. ном ё лақаби худро менависед, унвон интихоб мекунед ва ба саволҳои баъдина ҷавоб гардонед. агар хоҳед, метавонед барои худ аватар интихоб кунед. баъдан тугмачаи давом доданро зер мекунед ва тамом.